ҳамун карта пайвастай ҳамура тиен ному фамилияе ки дар кадом ному фамилияе ки дар тамом дига ягон дани натиен картаи болошам натиемагане рақамҳои болои карта ки 16 рақамай вая метавонем битен рақамҳои телефоне ки дар ҳамун картая вая метавонем битен рақамҳои пушти картада вая натиен анам я солам хеле кадем фреб када бидаги пулай ҳафтани мазор арасия рӯй мекунем пушт руша нишон тегам арасинат када рӯй када анам дига ай сарака вастанавӣ каде дига ягон пул нагузаштест инози якум бор шуморо дидестим акбо чихакҷо меям нерно мустафеда меброрем берунда мисол хати мустафед каткаляска мегиятш 5 сметр ётш 10 сметр михели ҳамин дасо ҳам хеле гузарондестин шумо го ҳаст го нест мисоли гап хеле кадес грузгара аввал кор мекардам иноз дасту пой 9 нафар дар хона ба каляска ба сумталбӣ мегзаронӣ ҳаёта ҳама салом алейкум бардор хуш омадем ба канали Эсем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. имрӯза видео дар мавзӯи мешавад ки барои ман ин хеле чизи оддия ягон чизи ғайриоддӣ нестай. барои он хотире ки ман аз аввали блогерим то ин вақта ин гуна видеоҳо ман доштам, яъне ки видеоҳои хайрия. Но иҷаша қайд кардан накора ки айбай шармовара вақте ки одам бага ки оҳ ана ман хайрия кардам, оҳ ана ман видео ихелӣ кардам, он ман фалон беҳмадон. Ба мисли лангули ки خدمت کردم نشابلا قطعی آدم رزبار میشه میبره میگه که یعنی که قطعی من رزبار میشم میبره میگه که چیکار میکنی یکمش من ابیاز نیستم دیومش که تو هم ابیاز نیستی این کارا بکنی و تو خودت انتخاب کردگی این کارا وقتی که خودت انتخاب کردی تا حق نداری مینت کنی در حالت یک از دیگه را پرسیدن اینا ما کردم تو نکردی او آدم ابیاز نیست انا که دیگه سراونید میکنیم هر دی ما را قدیت دلبایاب کی اگر که موافق این لوگ کایتی بگیریم کانال تو خیریه کانال ما خیریه نیست نو در بالا این نگاه نکرده خیریه اول داشت کانال ما یعنی که چیزی هسته که در مقایسه با تو من میتونم رد کنم چون که کانال ما چونین کانال نیست نو تو نمیتونی رد کنی چون که تو کانال تا همین کانال معرفی کردگی و در همه رزبور چی پیشونی آدمو دمه کشی کی تو خیر کنی لیکن последний видео را бинед ки чандин қадар одамо аз номи ту муроҷиат мекунанд аз ту меноланд дар он лаб рутус мекунам тури шамода ай мардум пул мехӯри гудаки ҳамун касала инумо одамада ҳеч намешава гудакш касала ту дуруғара гуфтеси ки и паданаълати занак шайтона и паданаълати занак шайтона паданаълати онумо ги Эсем Шарипов намеша ину ту я беномуси паси ки одамора бе ҳеч паданаълат гуфти ту охиш ман шӯи худне хай хоҳарам гав зада ман нашуд ягон кас ман намедонистам даже намедонистам беномусе даюсти ту фақат ман занакора сиёҳ мекунӣ пул мехӯрӣ ман я видеои тура дидам ки ман тура ку одами ҳалол фикр мекардам беномус تو حسین شریف فای چی نگو والله قسم موجی که پدرش رحمت کنه و بخاطر الله کو کاری همه را بود میکنه تو مردخری پستی دایوست بده این گپا را حالا ما درباره چی گفتم خیریه را کردن و گفتن ایش هرمواره و امروز متاسفانه در بین یمی اودیتور ما در بین خلق ما همین چیزی هر نمود شده که آدما میبرن مینت میکنن ایزونا میکشن با دیگه آدم ها میره نمیبینن تماشابینای عزیز خیر کردن و مینت کردن ایش هر مواره فراموش کردین اون چیزی را که میگه که خیر بعد یک دست کردی دست دیگر باید نبینه این طرفش یک طرف میره و در حالت بلوگرو که بلوگرو فسیورانو کارش نمیبینن نو با خودت خیستت 10 بار تکرار کرده یک مرده بیچاره که مهاجر روی میکنه میلیارد بار ما این ایخی کردیم اون اوخی کردیم شورسو کرده موندنی ای بای لیکن این گپا را با ما بچه خاطر گفتم به خاطر اونه که همین سیستم را چپانه وایرون کرده تغییر کردن سیستم همینو را یعنی که چخیل خیریه ما از اول تا امروز فرقش در آن داشت بود که اول ما در ویدیوهای خیریه رکلام نمیموندم میگه انگولی گفته که ما پولی بنزین پولی ما دیگه شم او کارش ما ایخمو میرفتیم نو گفتن این خوب نیست برادرو این خودتون خیلی میبینید در ویدیو پیشنه دیگه لیکن бозам бо як бора чапана шикастанаш чиye яъне ки мо дидем ки мисол ма реклама монум намонум фисёравно таъсир надора одамо фисёравно иёра ба назар намегиранд ва хулоса им омадем ки реклама мемонем барои он хотире ки ин кор ҳаст ҳама мемонад лекин чӣ гуна мешканем ин паътҳои ҳаромхӯро аз суми ҳамун одами ниёзманд нагиранд дига наоборот да ҳамун ниёзманд хайр кунанд яъне чӣ хел реклама мемонем ҳама блогерҳо мемонанд ва ҳамун блогере ки як ниёзманда видео мекунам
ҳамун блогер бояд худаш аз суми ҳамун рекламаҳоиш ки ҳамун видео мегира бояд аз суми ҳамун гирифтагиҳошам бояд хайр кунад. Чунин талабот бинависем, ба ёд бигирем. Ман намера дар кажди видео такрор мекунам ки чтобы ҳам як чизи шава ки дар байни ҳама мардум бичаспад. Блогерое ки аз суми рекламаҳошон дар ниёзмандо хайр кунанд, медонед чӣ гап мешавад? Харомкоро уже кам мешавад. Ин уже анъана, ин мода уже аз байн меравад. Так что бардоро гап аз ёд намекунем, барномаро сар мекунем ва чунин сарпарастои барномае ки ба мо имконият медиҳад ки мо дар ниёзмандо хайр кунем. Ин ҳастай ширкати Парвоз Авиа. Билетҳои ҳавопаймо ба тамоми ҷаҳон ба нархи хеле ҳам дастрас, ҳамчунин гузаштани граница тавассути ҳавопаймову мошини майда. ва ширкати Шифо ҳиҷома массаж, фитобочка ва дороҳои гиёҳӣ, ҳамчунин лавозимотҳои динӣ, китоби Қуръону ҷойнамозу тасбеҳ ва ғайраҳо. Рақамҳо дар болои экрани шумо. ва бардор тамошо мекунем видеоро ки як оила ба мо муроҷиат кардагиянд. хеле ҳам дар вазъияти вазмин қарор доранд. бетараф набошен, нисбати ҳамё кӯмакҳои хитона аз сари худи ман оғоз карда. Чӣ хеле ки дар барнома гуфтем. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Каналҳои созе. Шукрона, алло, шумо саломатиятон хуб? Шукр. Шумо тенҷи хубе? На як ду бор занг зада будем, нафаҳмидам телефона. На има бародарам омад, гуфтам хеле телефонам хеле чиз мавқа сенсор нидам чӣ надорам да мисол, намефаҳмам. Ина мусфед, хати мусфед штаем ина. Дидесте? Беҳтарин. Я параш кор намекунам мусфеда. 2 солаем хеле. 2 сол. ин оила бародаро ба ма хеле пеш муроҷиат кардагӣ буданд. роҳи ба ма алоқа кардан танҳои телеграм астай, барои хотир каме мушкилӣ доштанд, то телеграм установид карданаву разбиратся намекунам. ба ма бародар роҳӣ кардам. Так, ҳамсояи ма хар кучидан дакуре. Вой дод мезанам, мисоли гап. Ана як тараф кор намекунам, баъд чишмошам намебина хирай. Ҳама тарафа таҳқиқат дестем, доктор бурдан наҷон, докторам бурдаямшам наметонем. Ана вой дод зада меброя. Берун бурор, итаку, утаку нафасш мегирад. Майли, ин хеле шароитмон бисёр вазмин иш чия апама иям касаи рӯҳия. Дидесте? асаби рӯҳия. Ғазро бо чанд хел касал дора, хидмат мазам неста. Ина дастамам нишонти қабил. Тасаввур кардасем бардоро ки ҳозир тамоми инами оила ягон роҳи даромад, ягон чӣ надоранд. Ин тарафш усубеста. Бо шароити хонаро я бо шумо шароити зиндагиро бирем, аз дар ништа тамошо мекунем. Ина дастамам нишонти қабилесто. Потом дар мегирад чиз мекунад. Африта ҳам потом гулукчанд ҳам ягвай. И чӣ беморӣ дастонда? Дастонда чӣ беморӣ кали? Баъд чиз вазми мебардорам нагрузка инаози бо поом дарманшидаги ози оператсия мекунем гуфтесайда ҳамун чизо духтуро. Ана ҳавлу вазмина бо як тай дига чиз дорам мисол. Ай туалетка гиҷо рафта. Ма пултаб чиз ина. Инаи хоҳарча мишо бо Чӣ мега? Ягон ин магаш неста и хоҳарма дод вод мезанад. И хоҳарчаам. Ина ози хонаи бо нишонтон метиём. Ин хонаи мо ай. Ина. Не, бача. Шумо да кӯҷо хонаи аҳвол дидесте хонара? Бале, акадес. Инам хеле аҳвол. Ина бо чиёш болош мечакад. Шифрош пусидагиам, тахтошам пусидагиай. Инам хеле аҳвол. Ина даже курпачошам ина касалиёроз ина дида ки дод задан ку. Инам хеле курпачош ина тунукаг ина.
ҳамаҷош ямоға чиза я пахта гирифтан дар кора мисол курпачоша алис када ина пахтош ина чизош ина ҳамаш диридагия инами гилемош даш диридагия шароит мо бисёр вазбина ина исно ина ҳамаш шандаг инҷа чизо медуроя вай номуш вай мушпушо ҳама таракан калтакелас мебуроя нами айда ишхеле пушидагиам даш поло ҳамаш ҳамҷада иснои ама михелай мана дем на дари ҳалол астай на нивай шароит мо бисёр вазбинай шумо куҷода зиндагӣ мекунед ина мо мами учхоз чида вай сора ҳами сорда ҳам як хоҳарча дорем гапаросиш буйнитар айда ана барои дод вой мезанам нишон тим гуфтам намонда инам шифилора нишон метиём ина дидесте ина ҳама шифилори кушидагиа даш тинкош шишидагиа пуй хӯрдагиа инаи чия ини вай верандашай диде медум банте як каши мекана пусидагиа накашен чапана шавака як барои исо боваритон ини даро бовар кини 30 сол 40 сол шудаи ки ами беремонтайда ини даро на дари ҳалол астай на дигар чиза нишон на краска 40 сол шуда надида баъд иҷа бо ана исбесто ман нишон тиям и ами дарвоза исиниш нишеви айда иҷа баланде ҳама об мебия ҷамъ меша иҷа чӣ меша кул меша ва чи хелай фирмакои калономиш чия шулуко мебуроям ба чӣ вақт ов имена иҷа меоя охир мо ай асвали ра чиемда я метр пастемда инами омадаги об инами чида медуроя мерава инҷа шифир мондаги ина инҷа айтабиш медуроя мерава ина қулуқ мондаги ина мебине ё не бале дида меша бале охо ба қулуқову шифир чира раҳ мегардона вай овай ҳама асфал иса я метр якни метр поёни дайда нишевида дидесте баъдуҷа раҳи ов неста ягон тараф не охи ҷо чиқрида ҳама мегум гуфтан ки мисол як кас омад и ҷои тон пастида гуфтан камтар баландида сохтан дар кора инҷа баландия ҳамҷа битоншо бардошта сохтан дар кора иҷада аба то что ки раҳи ове ки мегзара раҳ қатӣ вая ягон роҳ кардан дар кор раҳи ов хеле намешавад ауҷа нестай бад мисол раҳи бари раҳода бояд боша ку латок не латок ҳаста латок ина ҳаста инам пеши дароза даста баландида ов набарот ав латок ов биёра набиёд набарот мо мебиёем мезанам ов пур меш то як метр якни метр ов дадри хона медуроя ов равақ надорад барои ми сено сохтана ай пара ини пари тарафи девол чикана наркора мисол битон баландтар рафта сохта ами кучонда искада баландтар сохтан дар корайда дадrini ov deyin шумо дадrini ov deyin шумо анам танқиши ҳар як шулук мебурад ки я ваҷав шулук хонада закай ҳамаш касал шида буромадеса инҷа ин як мусифед қари дар берун ина мусифед шида инҷа оиламан шидагиай оиламам касалай ҳамаш касал ягон одами соғ инҷа кул меша кам тарак ина борон боре инҷа кул меша чанд нафарада оила чанд нафарада оила 9 кас тасаввур кунед айнами 9 кас 9 нафар анаки шумо як бор тасаввур кунед ки аниқтараш источнике дар худ роҳи даромад ҳаста но ҳамин роҳи даромадша шумо мебинед чӣ намуд
ва тасаввур кунед ки ба кадом роҳи даромад ин 9 нафар чӣ хел зиндагӣ пеш мебаранд, сар зиндагишонро пеш мебаранд. Просто тамошо. 9 қати духтарон, 9 ка духтар. Бачам инами бачама, дастёр бачам май дакайна. Инсон чимтона ина. Ай 9 кас чанд та гудакай? Ай 9 кас 4 кас гудакай да, гудакой худам. ва шумо иқадар шумораи одам қати зиндагиро шумо чӣ хел пеш мебаред кор кардан? аввал худам нигоҳ мекардам ҳамёра. Соз будам хай марди корӣ мекардам, инвай мекардам. Анакози худам айдар задагим. На ҳам даст, ҳам по, сфеди хел шид, худам да нагрузка шид, инози ҳам жулуска, ҳам дил, ҳам зонура нишон додам. Рентген кардан чим 1000 сумай мега. Ана операция кардан дар корай мега. Ҳама ҷода медонӣ ки ҳама ҷода пул дар кор охи. Бе пул ягон ҷо гапи сухан там намегзарад. Барои меки дар некруза гап задаги маям чӣ кардам? ҳам одам мебиём гуфтад дига ямо пеш гуфтаги нав ина шуморо дидесим ака. Иним хеле аҳвол дорем ҷура. Акай Муҳаммадҷон. Иним хеле шароит магар ёрдам инибай мекарде. Бо худо бо ҳазорборон шумо дар ёрӣ мерасондаг. Аҳвол мо мишо вазбин чи айда мишо. Чени метонистаги чорта инвалид дар хонаи мода. Шароит умуман эзини плитаи до. Тасаввур кардесем бардор аз ҳамин 9 нафар ки дар хона 4 каси ҳамино инвалиданд. Ва дидестен ки бояне ки худшам ҳисоб бигем сардори оилаам ки бигем ами камтар дар байншон як корам карда метонистаги бо сини солшам ҷавон нестай бо дар болои бо худшам бо беморай. Безвыходное положение мегум аку танҳо ҳолатҳое боша ки безвыходне боша баъд видео кардан дар муроҷиат кунед. Ана ҳамин ҳолат ҳамин хеле ба мисли ҳамин бори. Ина безвыходное положение. Чӣ кор мекунед дар ин ҳолат? Шароит умуман эзини плитаи дорем ки плитаи ами авқот мепазидаги плита ҳамаш валангол шудаги вайронай. Чанд муддат шид ки кор накардесин шумо худтон? Хеле шуда мана меге. Мақсад ҳами ягон қувваи корӣ нест дар ҳамин хона. Чанд вақт шид? Сафед гавз десен намефаҳмам гапшона. Мақсад аввал шумо кор мекарден. ҳозир чанд муддат шид ки кор накардесин? ҳозир қариб 2 сола шид кор накардесин. Ана ҳамин 2 сол шумо чӣ хел мехӯрен, хоб мерен, зиндагӣ мекунед? Чӣ хел куҷо меям? Нема мустафеда мебурорем берунда мисол хати мустафед каткаляска мегӯяд 5 сметр ё 10 сметр мехели. ҳамин 2 сол ҳама хел гузарондесин шумо? Гоҳ ҳаст, гоҳ нест. Мисоли гап хеле кадес грузгара. Аввал кор мекардам ино дасту по 9 нафар дар хона ба каляска ба сумталбӣ мегзарони ҳаёта? Хай якам хелам гемеша охи духтаро майда мактаб да чӣ намекунанд. Мактаб мехонанд. Айво чӣ пурсам ки брава кор кунанд. Бо мактабхон дорен? ҳам 4 та мактабхона. И расходи мактаби увора, мактаби суму дафтар ручка ҳамаро ба як каляска шумо чӣ мекунед? ҳамаша ма худам кардесам. чӣ кунам дига? Тасаввур кардем ҳамин қадар одам ба хотири як мисоли маъюба дар каляска бировардан чанд суме ки дама ҷамъ шавад. Мисол таваккал ба Аллоҳ да. И кори шухӣ нест бардоро. ҳозир як хеле семьяра нигоҳ мекунем мисол 1 нафар 2 нафар раҳгум задаги дар ҳаёт ки намедонанд чӣ кор кунанд. Инора бин бо метавонанд шухӣ кунанд, бо метавонанд биханданд, бо метавонанд як кори дигар. 9 нафар қати ба як даходи каляска. Хеле қинай. Хеле одами ба қувват будаин тага. Анам ба қувватиам ҳозир рост худам беқувват шудагиам. ин оилама мазаш нест. Ассалом. Алайкум салом. Хубен апатинҷи? Раҳмат шумо дам. من همین کسایی نگاه میکنم منم کسر شدگیم همه جا در میکنم ناشکیل نشه عصبم خسته شدگی تلقای همه جا کسایی افیر از جراحی گفتگیم انشاءالله میشود خیلی کسری هم که دود میزنه چی همه میزنه چی که
کودکام هم یاد ایستاده و یا داد کنه کودکام هم یاد داد میزنه. خیلی کم بوده کم خیلی کسی را دید از رنگ هم رفتار میکنن. نشرات سر باشی برو. کسر با کسر میگه همیگه برسه. بله. چو عضو به درد آورد روزگار میگه دیگر عضوها رو نماند قرار. خیلی متاسفانه اینم اویلام نگاه میکنی سال لباسش میشوه مقصد اگه اوقاتش باشه اوقاتش میکنه این شرای آدمو در پلیتش هنوز اینا در سویت ندارم یا آدمو قطعی گاز استفاده میبره این گازمون این آزی جست دوزی بسویت ندارگیرو همیروز با سویت داده اینم خیلی گاز در پلیتا اینا آدمو در پلیتا هم گاز داره هم پلیتا خیلی چور کامفورت نه هم چای میپزونه هم اکسیژن نباشه گاز کلوچت میکنه بالون کلوچت میکنه مقصد خیلی شرایط هم نداره مینا پلیتا در پلیتا در فخ میکنه میمره یا وایرونه اینم خیلی شرایط مونه یا پلیتا و اسپیرالی داریم که همین دنگ سوختن میگیره اینم خیلی افشه یکان شرایط یکان جو توقی نمیگیره نه خونه نه مثال چی اول میگم یک خدمولا ریمون کنیم مثال اگر ایلوش باشه که شما کمک اگر رسانید خدا اگر توقی کنه باید می مثال ریمون شدن در کار اگر دستگیری کنید شما مایا اصلا اگر که شما خودتون سوز کرده بتونین که کار کرده بتونین اوجه میشه دلشش ما برای سوز کردن اما لیچه نختون در چند سوم گفتن؟ بابا؟ لیچه نختون در چند سوم گفتن؟ هر 17-18 هزار گفتن که برای هم پوچا دسته میسوچ میکنیم اول رنگل میکنیم ابسلیدینه میگذاریم هر یا ششکده میسال چیز میگنده دوبرکچ سینی هستن دیداگرکچ سینی همون اول تخشیص میگذارونیم رنگینی وای چی میکنیم گفتن وای چی میگن وای اوزی ناو برومدگی وستای که اولی بسته دادای بسته اولی بسته چی رنگینی چی ای که نمی چی ای که صفراوی میکنیم میبینیم کنی چی گپای چی گپ نمیگن یعنی خیلی همقدر پول گفتم آدم من به رسیدن موندم دیگه از اونجا نرفتم با ایجا جلوتکم هم مزهش نیست یاز و میده گفتگه خیلی ایده یاز و جلوتکه گفتگه ایده من را همجده این هم از خودم یلی میگردم یلی مصفیده میبردارم در صبح ده میشنونم دست باور کنه که خواه ندارم شا خواه همشه پریدگیه یا بیدار میکنه مثال دیگه خواه میپره دیگه گرنگ میگردم دکتر در رفتم از کجا خواه میره دیگه؟ در او حالتی که شما دای میگم کنش نه که خواه دا میبره دیگه انا همه دکتر در رفتم این قدر ریسیب قدر چی نویسته دیگه نه داروشا گرفتم نه یگون چیشه نه بیسیار نه دیده نه کرپچه حلالای نه کروات حلالای این جای مصفیدم نشان دادم نه دادم ما شما دادم نه از با من جای مصفیدم نشان تون میتیم نه ستول حلال هسته نه چیه اینا جای مصفید این کسالی خانواده اینا جوشه اینا یا کروات بگیم این خیلی جو دار من شکستگی یا پرش دیده سه اینه با چوب کشیده موندگی اینه ترشته تخته موندگی هم مقصدی که خیلی برای نقالتیدن چوکیده میروه اینا ایسینه چوکیده میروه میقالته با مصفید با میبردارم میمونم شا این خیلی احواله اینه همین هم یه لیموندم که نگروشکا مادر نقالته اخی برداشته قینه وابشه برداشته اینوی کردنش یه عذابی بده اینی کرپچوشان بیزیبشه یماق و اینوی خیلی اینم جاده من خودم خوام در پیش مصفی اونجا در مثل همین کسالی ها خواه در درین همین کسالی ها خودم سوز بودم که هم رو نگاه میکردم یا مردی کاری میکردم اینه کازی نمیتونم کار کردم که تو سوز نکنم خدمه خطانم یکی از عضوهای بیمارو شدین یک گپ هست یکو میگه چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها رو نموند قرار کم خیلی شود متاسفانه انا آزی گفتی شما طوره یعنی آزی خدمه چی کردن در کاره ایچه کردن در کاره برام مبلغ در کاره اینی باید در کاره خطی مصفید خطی رسیده موندگی
мазам гирифт чанд ҷо кор кардам файрод кардесе баи саломатим қатӣ корам карда намешавад. ин хеле вазъияти навозихӯрам нафасгир шидам айда. خیلی حرکت کردن سوس گشتیم روی عدش کشیدن анам шпет қатӣ буд заминам надорам гогоам духтаромам ёрдам метиҳ бачаам айда дорам бачаам охи чия охи панзолаи мутафассона мега чӣ мегам хеле ва поддержка карда намед متاسفانه поддержка мада карда наметонем поддержка карда наметонем духтаро чӣ метем оилам аку на гаршобда шинонда на мусулмонида тоғри мегиранд на русида дарам ки худам нигаршон кунам инам хеле болора дидем хонара инам метава боло инамаш валангол таштаги анамда мисол расходам дар кора мисол шифиршам пусидаги ҳам тахтош пусидаги ягон ҷои мисол ҳалол надорам ҳам ягон дани поддержка кунакам надорам гапа тоғрист гап нест я 30 сол шид 40 сол шид мо мебинем акаҷон ма дар сабт кардам чӣ қадаре ки метавонем мо ҳаракат мекунем ҳам худмон ҳам видеоро мебурорем ҳам дига тамошобиноа мақсад ҳама тарафа якҷоя шида ана ҳозир чанд кас ҳастаи мақсад мондагиай очрада мешава мисол имрӯзу пага намебуроя видеотон ноку вақте ки баромад ма хабартон метиҳам барое ки видео бисёр айда очрада баъд ҳамун картаи виза ҳастай ба картаи ва чӣ ҳастай мақсади кор аммо тим ё на тим картаи ва чӣ картае ки ҳастай чӣ картае ки ҳастай ҳамун рақам шаву рақами телефоне ки дар ҳамун картатон пайвастай нами карта ҳамонро баъд дама бинависин душанбе сити номеришам душанбе якумшай инша навид душанбе вавилон алифбанк номериш навис алифбанк гуфта навис оилам навистестай ҳозир ина навистестай номерош чиза нависен баъд дар монтаж бомонаш кун чӣ картае ки чӣ чизе ки дорӣ нависен 919 шуну нависти я дубора навис шурухшуруи болош навис баъд дар номи ки айвайшон ёруф нуралӣ гуфта тавишта навис ҳафта кани ам рақамоша нависен бас ку карта худша нишон додан мумкин нест дар видео вай код дора пушти карта код дора вай ҳар каста нишон атин пушти карта код дора вай ҳар каста нишон атин ҳамун номероиш ки мегзаронанд ҳамура мемонем тамом анам як борам усолам гузарондадем як фреб карда дар Россия полис нимат кардада ҳамун картае ки даст ондаи пластик ҳавай пуштиш кодои махфӣ дора ки вай набояд нишон битем ба ягон кас барои ҳам хотир касе ки мехоҳад сум бигзарона рақамҳои телефоне ки дар ҳамун карта пайвастай ҳамура тиҳен ному фамилияе ки дар кадом ному фамилияе ки дар тамом дига ягон дани натиҳен картаи болошам натиҳем агане рақамҳои болои карта ки 16 рақамай вая метонем битиҳен рақамҳои телефоне ки дар ҳамун картае вая метонем битиҳен рақамҳои пушти картадай вая натиҳен ягон каста анам як солам хеле кардем фреб карда будаги пули ҳафтани мазор Россия роҳӣ мекунем пушти руша нишон тед ҳамара синат карда роҳӣ карда анам дига айсарака вастанавид кардем дига ягон пул нагузаштест ин ҳозир якум бор шуморо дидестим акубо пад ҳам чӣ хел одам мешавандам ё пад як одами ниёзманда ту пулша будазди ҳамин масъаларо бародаро касоне ки муроҷиат мекунанд дар ягон хайрия дар ёки ягон кори дигашонда
аҳамият дем бародаро бахшиш ман заодно кор кардаистам дар ҷо номрои карташона чизошона туғрӣ кардаистам аҳамият битен вақте ки шуморо сурат меган бигирин картатона пушти рӯшона рӯй кунен пушти карта любой картаи любой государство боша набоша фарқ надора пушти карта ин махфия пушти картаро мумкин нест нишон додан вақте ки аз шумо агар ягон шахс пушти картатона дархост кард пурсиданда знаеш ки вай мошенникие вай мехоҳанд ки сумои шуморо бигиранд пушти картаро ҳеҷ вақт нишон натиҳен пушти карта пурсид касе вай мошенникае всё гарантияш қатӣ хар одам надонам дигар кида муроҷиат кунам баъд ини хона мебиён як хелним хелош мебиён снимат мекунан ё ки чи сурата мегиран меран ана ёрдамат мекунем гум шуда меравам барои ҳама мегум ягон кас мисол ина муроҷиат мекунам ба ҳамин телефон рӯй куна кадоме ки рӯй куна ҳамун рақами телефон астае рақами телефон астае оли бо баъдан чӣ кунен ҳози ё ки ихтон ё ки некрӯза бигӯен через ҳами смс мада бинависанд ман ира дар рӯи видео монтаж карда мемонам хеле ай боло чи не монтаж карда ини вай куне ки барои коз мошеннико бисёра вай ҳаракат кунен ҳамин ман ҳастам нестам ҳаракат кунен ё ки ягон кас дигари хати ҳам кор карден масад ояндада ҳеҷ вақт фаромӯш накунен пушти картара номраша натиҳен ягон каста пушти картада номра ко натиҳен ёзи нишон тимадане картар пеша не вай рақамои картара номери телефоне ки дар ҳамун карта пайвастай ба смс да ман менависем тамом ва дар номи вай нишон доданаш дар кор неста кар вай фақат ма дар рақам дар кора тамом нишон додани вай дар кор нест ӯ одамое ки меган нишон бите рӯи картата бинам паси картата бинам ваё ака сумутра мегиран ай картатон авайда ина номер шишоша навистам якум карташа вай душанбе ситияй номераш номер хати телефонаш коғаз дар экран соз наметавонам ма дар смс када нависем баъд ман мегирам дар монтаж дар болои видео мемонам худа менависам агар неоз некруза галзанем некруза файрот кун ҳоз некруза файрот кун агане ягон гуфтани дига ака дошта бошен бигӯен надошта бошен ҷамъбаст мекунем записа ман сохранит мекунам ва баъдан рақаморо нависен мада рӯй кунем савод мамуқа неста гапи мисол чикадаги хайбон гуфтагиома ба мисол чизома гуфтамаҳамаша фаҳмидем мо бачени ҳаракатмон ака мекунем ва тамошобинёро мегем албатта ки бачени зурас касе ки метавона бикуна боқимондаша баракача аллоҳ нигоҳ мекунем ака шумо да файз баракат ободи макон шава хайр мекардагӣ бош хайротон ба даргоҳи худо қабул шавад чӣ нияте доред амалӣ гардад омин аллоҳ акбар хуб акаҷон паноҳтон ба худо аллоҳ нигаҳбон буфаҳмон некрӯза барои ки ман хуб то вақте ки запис рафтан бародаро ман уже якчанд қисми корро уже буд кардам ва ҳоло бо шумо хайр мегум ва видеоро монтаж мекунам ну халка уже шумо монтаж кардагӣ тайёр шудиден дариқ надорем бародаро ҳар як зарае ҳам боша кӯмак карда битонен бетараф набошен аз худи ма саркардагӣ ҳаракат мекунем ки ҳамин як қисми ҳам боша таъсир расонда битонем дар ҳаёти ҳамин оила ки як каме беҳбудӣ шавад ин беҳтарин кор мешавад лайк мондана фаромӯш накунен агар худтонам кӯмак карда натонистем ба ягон кас падилитса кунен ҳаминам хайр ҳисоб мешавад чунки шумо сабаб мешин ҳамада хайр то видеоҳои оянда کسی افسانه